Боздошти шаҳрвандон ё зодагони Тоҷикистон ба гумони даст доштан дар ҳамлаи маргбор ба толори консертии Крокус дар канори Москва хабарсоз шуд, ҷомеаи ҷаҳониро такон дод. Дар ин ҳамла 140 нафар кушта ва беш аз 200 нафар захмӣ шуданд. Агарчи додгоҳ маълум мекунад, ки дар воқеъ шаҳрвандони Тоҷикистон дар ин ҳамла даст доштанд ё не, вале дар 2 соли гузашта даст доштан, яъне ширкати тоҷикон дар ҳамлаҳои террористӣ борҳо расонаӣ шудааст. Дар ду ҳамлаи террористии пурқурбонӣ дар 2 соли ахир дар Эрон ҳамлагаронро тоҷик номиданд. Дар Олмон дар як соли ахир чанд ҷавони тоҷик барои омодагӣ ба ҳамлаҳои террористӣ боздошт шуданд. Мақомоти турк низ яке аз ҳамлагарон ба як калисо дар Истанбулро дар охири моҳи январи ҳамин сол тоҷикистонӣ номиданд. Дар барномаи «Гапи озод» ба ҳамин суол посух меҷӯем, ки сабаби аслии афзоиши ҳузури ҷавонони тоҷик дар ҳамлаҳои террористӣ чӣ аст? Ин мавзӯъро бо меҳмонони барнома, Саидҷафар Усмонзода, вакили парлумони Тоҷикистон ва раиси Ҳизби Демократ, ва Ҷамшед Ёров, ҳуқуқдони муқими Аврупо, баҳс мекунем. Хуш омадед ба барномаи мо ва ташаккур аз бинандагони гиромӣ барои ҳамроҳитон. Муҳтарам Усмонзода, Ҳизби Демократии Тоҷикистон ягона ҳизби сиёсӣ дар дохили кишвар буд, ки дар робита ба ҳодисаи маргбори Москав изҳорот дод. Шумо дар изҳорот ҳам гуфтед, ки набояд қабл аз ҳукми додгоҳ тоҷиконро гунаҳгор эълон кард. Чаро мо шоҳиди ин тамоюл ҳастем? Чаро номи тоҷикон ҳарчи бештар ба амалҳои террористӣ пайванд мехӯрад? Марҳамат. Дуруд бар шумо, бар тамошобинон, бар бародари азиз. Бубинед, таҳаввулотҳои сиёсӣ, яъне бархурди давлатҳои абарқудрат, ҳадафҳои онҳо бештар ба давлатҳои хурд таъсири манфӣ мерасонад. Мебинем, ки ин ҷанги ҳам Украин, ҳам ин Афғонистон ва дигар таҳаввулотҳое, ки ҳастанд дар байни давлатҳои абарқудрат, ва дар ин мобайн шаҳрвандони мо дар куҷое ки ҳадафи ин сиёсатҳо мегарданд. Агар дар маҷмӯъ бигирем, ки барои чӣ ба шаҳрвандони мо чунин муносибат карданд, албатта, ин саволи баъдӣ мешавад. Дигар ин ки чунин нафарҳо дар ҳама давлатҳо ҳастанд: ҷавонони бекор, содалавҳ, хуб, ҷавононе, ки байни он шуғли кор надоранд, яъне ба муҳоҷират рафтанд, ҷои зисти худро дигар карданд. Хуб, дар дасти чунин як гурӯҳҳое меафтанд, ки онҳоро истифода мекунанд. Ва алалхусус ҳам ҳамин чор ҷавони тоҷик, ки дар Москав гумонбар ҳастанд, инҳо маълум аст, ки хуб, дигар ино ба ин чизо дахле надоранд, лекин садҳо навор, садҳо далелҳо пахш мешавад аз бегуноҳии ино ва ки дар он ҷо, масалан, ин корро ташкил кардааст. Аммо албатта, раванди тафтишот рафта истодааст. Тарафи Тоҷикистон, чи аз тарафи ҳукумат, сохторҳои қудратӣ, шахсони масъул машғуланд ва дар Москав аллакай расиданд. Хуб, мебинем, ки баъдан чӣ натиҷа медиҳад ин. Ташаккур. Ҷамшед Ёров, назари шумо ба ҳамин суол чи аст? Назари ман ба саволи оне, ки барои чӣ бештар дар ҳамин вақтҳои охир фақат номи тоҷикон пайдо мешавад, монанд ба назари ки бародарамон аст. Ва бинед, ки дар ҳақиқат дар ҳамаи давлатҳо чунин афрод вуҷуд дорад, ки аз ягон чиз норизо ҳаст, аз бесаводӣ, аз тафаккури вайрони худ, аз тафаккури вайрон шудаи ӯ истифода бурда, ба ягон амали ифротӣ ӯ одамро роҳнамоӣ мекунанд. Мешавад мушаххастар бигӯед, ки яъне чӣ гуна ино Мо бештар, азбаски тоҷикистонӣ ки ҳастем, бештар ба ҳамин таваҷҷӯҳ мекунем, ки номи тоҷик дар куҷо пайдо мешавад. Барои чӣ маҳз тоҷикоро истифода мебарам? Барое ки тоҷикистониён, тоҷикон алалхусус дар Русия ва умуман дар дигар давлатҳо як табақа, як афроде ҳастанд, ки умуман давлати худ онҳоро ҳимоят намекунад. Ҳарчанде ки дар конститутсия, дигар қонунҳо, дар худи паспорти Тоҷикистон дар охираш навишта шудааст, ки шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти ҳимоят аст, вале дар асл таҳти ҳимоят нест. Бинед, чӣ хел муҳоҷирони меҳнатӣ зери фишору таъқибу дигар ҳуқуқвайронкунӣ аз тарафи мақомотҳои қудратӣ, шахсони алоҳида, гурӯҳҳои натсионалистӣ дар Русия гирифтор мешаванд, вале вокунишҳои Тоҷикистон кофӣ нест. Вале бинед, худи Тоҷикистон, дар мақомоти расмии Тоҷикистон дар ҳамин ҳодисаҳои Крокус Сити Холл ягон вокуниши дурусте ҳам накарданд дар барои ҳимоя кардани ин ашхос, ҳарчанде ки ҳоло суд ҳам нашудааст, онҳо гумонбар ҳастанд. Бояд ки ҳуқуқҳои онҳоро ҳимоят кунанд, набояд зери шиканҷа, фишор гирифтор шаванд. Тоҷикистон дар вазъияти расмӣ ягон вокуниш нишон надодааст, ягон пуштибонӣ ҳам намекунад. Чунин ашхоси бепушту паноҳ ҳатман аз тарафи давлатҳои манфиатҷӯ, гурӯҳҳои террористию экстремистӣ махсӯӣ карда мешаванд ва ана ҳамин тоҷикони мо бинобар сабабҳои гуногун намешавад гуфт, ки як сабаб ҳаст, ана ҳамин сабаби асосӣ ҳаст, ки тоҷикон шомили ҳамин гурӯҳҳо мешаванд. Ташаккур. Сабабҳо гуногун ҳастанд. Бале, ташаккур. Шахс ҳастанд. Ҷаноби Усмонзода, шумо ба ҳамин нуктаи назари Ҷамшед Ёров чӣ мегӯед? Яъне ки инҳо пуштибонӣ дуруст надоранд ва ҳукумати Тоҷикистон вокуниши дақиқ то ҳоли ҳозир баён надоштааст. Ба ин назаратун чи аст? Дуруст аст, ки бояд сохторҳои марбутаи дахлдори ҳукуматӣ, яъне Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон, хоб, сафорати Тоҷикистон, ки дар Русия ҳаст, ва шахсони баландпояи мақомоти давлатӣ бояд чӣ рӯзи аввал ва чӣ рӯзҳои баъдтар то ҳоли на камтар аз 50 бор бояд ки масалан вокунишҳо ва маълумотҳо ба мардум пешниҳод мекарданд. Масалан, ҳозир мо дар байни мардум вохӯрӣ бо интихобкунандагон ҳастем, вакилон ҳаст, нафароне ки вақте ки баромад мекунанд, масалан, ҳатто дар Тоҷикистон, вай рафти тафтишотро намедонад, дар он ҷо набуд, ҳамун гунаҳгор аст ё ки ҷинояткор аст, фарқ намекунад, лекин лаънат мехонад. Вале бибинед, Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон, дигар мақомотҳо, ки дар ҷараён ҳастанд, ҳамон тавре ки шумо гуфтед, намояндаҳошон ба Москав рафтанд, чаро масалан то ҳоли ҳозир ҳеҷ вокуниши расмӣ изҳор надоштанд? Бибинед, он сохторе ки ин корро дар он ҷо кардааст, он сохтор хеле дар ҳукумати Русия қудрати баланд дорад ва барои манфиатҳои ҳадафҳои он кори кардааст, албатта, нуфузҳои худша истифода мебарад, ки ҳимоят кунад, ки ин кор ино дуруст буд ва ин террорист, яъне ин тоҷикҳо буданд. Ва барои ин, албатта, далелҳо, он ҳама ин бояд ки зина ба зина дар он ҷо бибинанд. Баъд дигар ин ки қудрати давлат ва ҳама паҳлӯҳои дигаре ҳаст, ки чӣ тавре ки бародар гуфтанд, ин давлатҳо бар қудрат хуб чунин муносибат мекунанд. Хуб, ина мехоҳем, намехоҳем. Дуруст гуфтанд, ки бачаҳои масалан деҳот ва инҷа як фактори асосие, ки ҳама вақт истифода мешавад, ана аз мусулмонон бештар инора ҷалб мекунанд. Ташаккур. Ҷаноб Ёров, шумо ба ҳамин суол чӣ назар доред? Чӣ хеле ки дар охири ҳамин саволи пешинам гуфтам, охираш ҳар як шахс бо сабабҳои гуногун метавонад, ки ифротгарову экстремисту террорист шавад. Инҷа фарқ надорад, ки мусулмон аст ё ки дигар. Якчанд рӯз пеш вобаста ба ҳамин ҳодисаи Крокус Сити Холл ман якчанд барномаи телевизионӣ дар бораи ДИИШ тамошо кардам. Дар ҳамон ҷо интервюи як собиқ экстремисту террорист аз Белгия буд, ки ба ӯ мепурсанд, ки давлати хубро тарк карда омада дар ин биёбон ҷанг мекунӣ. Вай мегӯяд, ки ҳаёти осоишта барои ман дилзада шуд ва гуфтам, ягон чизи шавқовартарро дар ҳаёт бинам, барои ҳамин шомил шудам ба ҳамин гурӯҳҳои экстремистӣ, террористӣ. Агар мо кӯшиш кунем, ки ёбем омили асосие, ки барои чӣ маҳз тоҷикон ба гурӯҳҳои ифротиву экстремистӣ ҷалб мешавад, мо ёфта наметавонем, чунки як омили асосӣ нест. Омилҳо гуногун ҳастанд, мухталиф ҳастанд ва вобаста ба ҳар як шахс индивидуалӣ ҳаст. Яъне ки сабаби муайян барои содир кардани ягон амали террористӣ, чӣ дар Эрон бо воситаи тарконидани худ ё ки мана ин версияи мақомоти русӣ, даромадану парондану боз баромада рафтан озод, ҳар як сабабҳои худро дорад. Яъне сабабе ки шумо мегӯед, сабабҳои худро дорад, ҳамин сабабҳо чӣ ҳастанд? Коррупсия. Яке аз сабабҳои асосӣ ин коррупсия аст, ки дар натиҷаи ҳамин коррупсия дигар омилҳо ба вуҷуд меоянд. Маориф коста мегардад, сатҳи маориф. Олимони динӣ ба ҷое ки дар ҳақиқат дини исломро тарғиб кунанду омӯзонанд, дар ҳамон намозҳои ҷумъа ба дигар кору бор машғул ҳастанд, муллоҳо ба дигар кору бор машғул ҳастанд. Ходимони идеологии давлат ба ҷое ки масалан дар телевизион, радио ё ин ки гӯем композиторон ягон мусиқиҳои ватандӯстона эҷод кунанд, тарғиб кунанд маданияту маърифати худи Тоҷикистонро, Вале мо инро мебинем, ки ягон кор карда нашуда истодааст. Ягон филми таърихие, ки фахр кунанд тоҷикон, ки мо тоҷик ҳастем, надорем. Ягон кашфиёти илмӣ надорем. Тоҷик дар Русия ба ягон чиз фахр карда наметавонад. Ба шоиру нависанда ин давраи гузаштааст, мо бояд фахр накунем. Фақат худамон мешиносем, тамом, дигарро онҳоро намешиносанд. Ҳоло ба назари ман ин як масъалаи комилан дигар аст, вале Як дақиқа. Тоҷик ба чӣ бояд фахр кунад? Бо чӣ худашро аз дигар миллатҳо фарқ кунад? Бо чӣ? Бо ягон чиз нест, фақат бо шомил шудан ба ягон гурӯҳе, ки ӯ гӯё шери нар аст, мард аст, ҳақиқатро барпо карданӣ ҳаст. Онҳо худро ҷабрдида ҳисоб мекунанд, чунки аз тарафи давлатҳои ғарб, аз тарафи давлатҳои абарқудрат, аз Русия ҳуқуқҳояшон поймол карда шуданд. Ба онҳо дар сарашон ҳамин хел таблиғ мекунанд, ки шумо ҷабрдида ҳастед, гузаштаҳои шумо ҷабрдида ҳастанд ва шумо бояд, ягона шумо ҳастед, ки роҳро ислоҳ мекунед, шумо бояд ки қасос гиред. Дар натиҷаи ана ҳамин бозӣ кардан бо мағзи онҳо, онҳо худро як одами лозима ҳисоб мекунанд, чунки дар ҳаёти аслӣ, дар ҷомеаи шаҳрвандӣ онҳо худашонро намеёбанд. Ташаккур. Намеёбанд, дар Русия таҳқир мешаванд. Ягона худро қаҳрамон нишон додан, як чизи, гуфти русо, вес дошта ҳис кардан, ин шомил шудан ба ягон ҷову ягон кори ифротӣ кардан. Ташаккур. Ҷаноби Исмонзода, шумо ба ҳамин нуктаҳое, ки ҷаноби Ёров зикр карданд, чӣ назар доред? Назаратон чи аст? Розӣ ҳастам қисман ва як паҳлӯи дигарам ман пешниҳод мекунам, ки но ҳамин ҷавоное, ки масалан имрӯз ба ҳамин корҳо даст мезананд, аксаран бачаҳое, ки ҳастанд, аз 20сола то 40сола ҳастанд. Хуб, ҳамин ҳамун ҷавоное ҳастанд, ки дар давраи ҷанги шаҳрвандӣ дар батни модар буданд ва тавлид шуданд ва дар ҳамин соли 94 то соли, яъне 24, 20 сол мешавад. Дар ҳамин 20 сол мо як табақаи ҷомеаи махсус дорем, ки мехоҳем, намехоҳем, ино ҳолати рӯҳии ино ҳанӯз дар батни модар, дар кӯча ин як таассури бад гирифтагӣ аст ва дигар элементҳои дигаре, ки дар инҷа пайдо мешавад, инҳоро ҳамчун магнит ҳамунҷа кашида мебарад. Шумо бибинед, як кӯзаи шикастагиро гирифта аз сар лой кардан намешавад. Охир вай кӯдакҳо аллакай мафкура, ҳама чизи онро вай шикастагӣ буданд дар давраи ҷанги шаҳрвандӣ. Аз соли 93, ки вай сар шид, ҷанги тирзанӣ, то соли 2000-ум ин давом кард, то соли 2000-ум, қариб соли 2005 ёки қариб ки 10 моҳ ина ҳамаи ин силоҳбадастҳо ва ваколатҳошон аз байн рафтанд, лекин таассуроти онҳо дар ҳама ҷо расид. Охир мо кор дорем ба як табақаи махсуси ҷомеа, ки дар ҳамин давра як 20-30 фоизи ҳамин ҷавонҳо зарар диданд, зарари рӯҳӣ диданд ва ино дигар як сайд ҳастанд, як чизи таппа тайёр барои тамоми гурӯҳҳои террористӣ, экстремистӣ, як гурӯҳи идора нашаванда. Бале, ташаккур. Ва ҳоло мегузарем ба саволи баъдӣ. Бархе бар ин назаранд, ки дар шароити сахти Русия ва зери таъсири рӯҳониёни ифротии Қавқоз муҳоҷирон ифротӣ шудаанд, вале чанд ҳодиса нишон дод, ки дар Аврупо ҳам узвияти тоҷикон дар гурӯҳҳои тундравро собит кардааст. Ҷамшед Ёров, шумо ки дар Аврупо зиндагӣ мекунед, чаро як ҷавони тоҷик, ки дар як кишваре, ки пур аз имконияти кору зиндагӣ ҳаст ва бо сахтӣ ба ин ҷо мерасаду ба чунин корҳо даст мезанад? Сабаб чи аст? Инҷо бояд мо фарқ кунем, ки он ҷавоне, ки барои кору зиндагӣ ба Аврупо меояд, мақсадаш кор ва зиндагӣ аст, ба ин кор даст намезанад. Вале он ҷавоне, ки аллакай пешакӣ мағзашро шуштааст, мафкураш тамоман дигар карда шудааст, ба Аврупо ба воситаи, вақтҳои охир ба воситаи Украина мегузаранд ҳамчун гуреза. Мақсад қасос гирифтан аз давлатҳои кофирӣ, ба ном кофирӣ, ҷазо додан, мубориза бурдан, аз дарун равона карда мешаванд. Вале он нафаре, ки дар ҳамин ҷо зиндагонӣ мекунаду мақсадаш барпо кардани оила, карьера сохтан, зиндагониашро муқимӣ кардан дар ин ҷо, ӯ ҳеҷ гоҳ ба чунин кор даст намезанад. Ин нафарон нафарони алоҳидае ҳастанд, ки махсус аз тарафи ҳамон, чи мегӯянд, ҳамон Хуросон-К, аз тарафи ҳамон Доишу ИГИЛу дигар гурӯҳҳои экстремистӣ равон карда мешаванд. Барои чи тоҷикон? Барои чи ҳамин? Чунки ҳамин дастаи Хуросон К аз ҳамон Доиш Қисми зиёдаш тоҷикҳо ҳастанд. Бо тоҷикон суҳбат кардану фаҳмондану онҳоро мағзшӯӣ кардан, фаҳмондан, ки шумо насли ҷабрдида ҳастед ва сабабгори асосии ҳамин ҷабри шумо, сабабгори камбизоатии шумо, сабабгори ақибмондагии шумо, пешрафтаи ҳамин пешравии ҳукуматҳои ғарбӣ, давлатҳои ғарбӣ ҳаст ва бояд шумо қасос гиред. Барои ҳамин онҳо равон карда мешаванд. Вале дар асл он нафароне ки муқим ҳастанд, мақсадҳои зиндагӣ кардан доранд, ин корро намекунанд. Ташаккур. Бисёриҳо мегӯянд, ки ҳукумати Тоҷикистон дар баробари ақидаҳои ифротӣ ҳеҷ идеологияи қавии миллӣ барои мубориза надорад. Саидҷафар Усмонзода, шумо ба ин ҳарф розӣ ҳастед? Агар не, ба чӣ далел? Марҳамат. На, бубинед, ин нодуруст аст. Ҳукумат кор мекунад дар тамоми сохторҳои, масалан, давлатӣ, ғайридавлатӣ, дар байни ҷомеа, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва дигар, масалан, ташкилоту корхонаҳое ҳастанд, ки худ, масалан, кор ҳастанд, яъне худашон худашонро маблағгузорӣ мекунанд, ширкат дигар ки ҳаст. Идеология, яъне ки ҷомеаи шаҳрвандӣ инҳоро дар як сатҳе ҳамроҳӣ мекунад, чунки мо дар як шаҳр зиндагӣ мекунем, дар як ресторан рафта хӯрок мехӯрем, дар як ид якҷоя ҳастем, дар бисёр ҷоҳо мо якҷоя ҳастем. Мо мехоҳем, намехоҳем, омехтагии тафаккур дар ин ҷа пайдо мешавад, бе ин намешавад. Идеологияи давлат ҳам дар самтҳои махсус ин корро мекунад. Ин кор дар мактабҳо меравад, дар ҳама ҷо меравад. Ва шумо дар як чиз дар назар бигиред, фақат хоҳиш мекунам, то охир гӯш кунед. Масалан, як кӯдак аз модар тавлид мешавад, вай шири модарра нахӯрад агарам, масалан, меҳр дар шир нест. Шир, ҳамаи мо шири гов хӯрдем, не ки гов оча намегӯем ку, масалан, ё айдуми гов намедиҳем. Бо гова шашлик мекунанд, шӯрбо мекунанд, мехӯрем ку. Ин мисал. Гап дар сари он аст, ки рӯзҳои аввал дар гӯши ӯ чӣ мусиқӣ аст, чӣ овоз аст. Модар, биби уна ала мегӯяд, чӣ хел ала мегӯяд, чӣ хел хоб мекунад. Аз рӯзҳои аввал меҳр дар дили ҳамун кӯдак пайдо мешавад, меҳр пайдо мешавад ва баъд бе ҳамин меҳре, ки ҳамун модараш, бибиаш, дур рафта наметавонад, модарша тез мекобад. Лекин ҳамун кӯдакҳо бисёраш дар зери мусиқиҳои туркӣ хоб карданд, вақт надошт, модарӣ кор мекард, дигар дигар буд, ё ки дар мусиқиҳои арабӣ хоб карданд, ё ки намедонам, зада зада хоб карданд, ё камбудиҳои дигари иҷтимоӣ доштем. Ман гуфтам, аз 100% ҷавонони ҳамин даври соли 93, масалан, агар 94 бигирем, то 2024, ҳамин ин ҳамин 20 сол зиёдтарак, 30 сол як табақа шуд. Ҳамин табақа 20-30 фоизи ҳамин қариб ки, ба гуфтаи русо, психологически инвалид аст, ҳолати рӯҳонии ин маъюб аст ва дар шакл маълум нест, ки он чи аст. Вақат ҳолат дар кор аст, ки вай муайян шавад. Агар шахс як одати бад дошта бошад, одати бади ҷисмонӣ, намедонам, чӣ дошта бошад, ва дар Москав мебарӣ, дар Париж мебарӣ, намедонам, дар Африка мебарӣ, ҳамон кори бача мекунад, чунки дар психологияи вай шишта аст аллакай. Бибинед, бибинед, як мардум, бинед, бале, рӯҳияи мардум. Як дақиқа. Хоб, корҳои идеологии шумо ки гуфтем, давлатам бемутахассис нест. Мо равандҳои кориро дар ҳама ҷодаҳо мебинанд. Мо ҳангоми вохӯриҳо ин мушкилотҳоро рӯбарӯ мешавем. Лекин гуфта намонад, ки боз дар баробари ҳамин, дар баробари ҳама он коре, ки давлат мекунад, боз идеология ба воситаи Фейсбук, ба воситаи телефон, ба воситаи дигар шабакаҳои иҷтимоӣ, масалан, ба психологияи мардум, алалхусус ҷавонон, ки бисёр шавқи бисёр донистан ҳама чиза доранд, ино тезтар ворид мешаванд, тезтар асири ин чизо мешаванд. Барои ҳамин ин мо дар давраи гузариш ҳастем. Мо ҷомеаи демократиро ҳоле насохтем. Як қисми мардум мехоҳад, ки коммунистӣ бошад, дар ҷибак сурати Сталин аст. Як қисмаш мегӯяд, ки, масалан, бале, ина мо ҳизби демократ мехоҳем, ҷомеа демократӣ бошад. Ҷавонон мегӯянд, демократӣ чизе мехоҳам, чӣ коре мекунам, дар куҷои кира чӣ мегӯм. Мафҳуми демократ то охир ҳаминро фаҳмонда намешавад. Ҳарчанд мегӯӣ, ва фикру ақидаи худша мекунад. Қисми дигараш мехоҳад, ки исломӣ бошад, давлат исломӣ бошад, ҳоло ки дар, масалан, мазҳаби Имоми Аъзам ин мазҳаб талаб намекунад давлатдориро аз давлат ё ки аз мардум намегӯяд, ки ҳамин таври давлат бисозем. Ва бинед, инҷа мушкилотҳо хеле зиёд аст дар сари ин мардум охир. Ташаккур. Ҷаноби Ёров, шумо ба ҳамин нуктаҳои Усмонзода розӣ ҳастед? Шумо чӣ назар доред? Марҳама. Манам қисман розӣ ҳастам ва илова карданӣ ҳастам, ки Шумо мегӯед, ки давлат идеология дораду идеологияшо пеш мебарад, ин су, вале ман дар ҳақиқат намедонам, кадом идеологияи миллӣ мо дорем, кадом идеяи миллӣ мо дорем. Як вақтҳо Исмоили Сомониро тарғиб мекарданд, баъд мо ориёӣ мегуфтанд. Ҳоло намедонам, чӣ ҳаст. Агар чизе бошад, идеология ҳамин миллии мо, ки мо бо ӯ фахр кунем, тарғибаш кунем, пас ба кадом роҳ, дар куҷо ҳамин идеология тарғиб карда мешавад? Дар расонаҳо, дар китобҳо, дар сурудҳо, дар филмҳо, дар чиз? Дар ягон чиз намебинем. Албатта, ки ҳамон майдони васеи тарғиботӣ барои дигар гурӯҳҳо кушода мешавад. Тоҷикистон гӯё як намуд нишон медиҳад, ки дар ҳақиқат чӣ амале карда истодааст барои тағйир кардани мафкураи ҷавонон, вале дар асл ягон корро мо намебинем. Дар бо мубориза бурдан бо ифротгароию экстремизм набояд, ки ҳуқуқҳои аслии дигар мардум поймол карда шавад, набояд маҳдуд карда шавад ҳуқуқҳои мардум ба дастрасӣ ба матбуот, дастрасӣ ба иттилоот, ба озодии баён, монеа ба фаъолияти журналистон дода нашавад. Мана, Ташаккур. Мубориза бо экстремизму терроризм мегӯянд, набояд, ки ин чизҳо шавад. Ташаккур. Ҷавонони мо бисёр чизҳоро намефаҳманд. Демократия ин маънои вайро надорад, ки анархия, чӣ коре мехоҳӣ, кае ки мехоҳӣ, дар куҷое ки мехоҳӣ кунӣ. Демократия як маҳдудиятҳои худро дорад. Кор кардан дар кор бо ҷавонон, ҳукумат кор намекунад аслан. Ташаккур. Як фаъоли мадании тоҷик дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар робита ба ҳодисаи ҳамин Крокус навиштааст: дар фанатшавӣ, ифротӣ шудани тоҷикҳо се ниҳод гунаҳгор аст: бахши идеологии ҳукумат, Вазорати маориф ва Шӯрои уламо, яъне муфтиёт. Шумо, ҷаноби Усмонзода, ба ҳамин масъала чӣ назар доред? Камтар як ним дақиқа ба саволи пештара мегардем. Дар давраи истиқлолият тамоми ҷашнҳои суннатии ориёӣ барқарор карда шуд. Бибинед, ҷашни Садда, Меҳргон, ҳамун чор ҷашне, ки дигаре ҳаст, ҳамаи ина дар сатҳи баланд ина мегузаронанд, дар сатҳи баланд. Хуб, инам як чизе аст, ки мардум бояд аз чизи худаш водор шавад, ки ориёӣ аст ва авлодони ин ҷашнҳои суннатӣ доштанд. Дар маркази шаҳр боғи Куруш, ҳайкали, масалан, Куруши Кабира монданд ва дигар, масалан, меъмориёту парксозӣ ва дигар, ки масалан боғдорӣ дигаре ки мекунанд, ҳама вақт ҳамун тарҳи форсиву дигарам барои мардум дар як шаҳри намудор мекунанд ва ба ҳамун тавр мекашанд. Масалан, либос ва дигар бисёр тарзи зиндагии анъанавии қадима ва либосҳои қадима ва дигара барқарор карда истодаанд. Дигар ин ки имомхатибон ҳар намози ҷумъа, шумо фикр мекунед, ки ҳамин имомхатибои Тоҷикистон мегӯянд, бирен ҷанг кунем? Ҳама ҳамин насиҳат мекунад, ҳамаш мегӯяд, ки бародаро, ин ҳамин сураи Қуръон аст, ин ҳамин аст, фалон азиз аст, ин ҳамин аст, ки ҳамин мумкин нест ҳамин кора кардан, ҷиҳод шумо худтон эълон карда наметонед, кори мо ба ино нест. Ҳамина ба мардуме, ки дар намозҳо ҳаст, мефаҳмонанд. Хуб, мегӯянд ба ино. Дигар ин ки дар мактаб ин гуфта мешавад, дар маориф нести хел муаллиме, ки талабара бигӯяд, ки ту бирав ҷанг, бирав. Хел ин хел муаллим нест. Масалан, дигар ки мо вохӯрӣ мекунем бо тамоми интихобкунандагон, тамоми табақаҳои ҷомеаро дар ҳамун ноҳия, роҳбарро, дигарро даъват мекунем, ин масъаларо ҳамаро гуфта мешавад. Лекин ман пештар гуфтам, ки дар назар бигиред, ва як одам ҳолати рӯҳиш вайрон аст, вай ҳолати рӯҳии вайрон аст ва як одат дорад. Одати вай ба насиҳат гирифта намешавад. Вай дар зершуури вай як предохранитель сӯхт, тамом. Вай ин аз анамун 20-30 фоизи анамун табақае, ки дар ин давраи, анамин давраи гузариши мо пайдо шуд, и ҷавоно, ино боз дигар ҳолатҳо шудан мегирад. Оно гапи ҳеҷ каса гӯш намекунанд. Бесавод аст, бесаводӣ. Бесаводам ҳаст. Асосӣ аст. Барои бинед, истифода бурдан осонтар аст. На, чаро бесавод аст? Шумо ба ин савол чӣ мегӯед? Чаро бесавод аст? Усмонзода мегӯянд, ки яъне Вазорати маориф хуб, яъне фаъолиятша пеш мебарад, вале шумо мегӯед, ки инҳо бесаводӣ аст. Ин бесаводӣ аз куҷо пеш омад? Бесаводӣ ина чӣ хел гуфта метавонем? Маориф метавонад, ки дуруст кор накунад, худи шахс метавонад, ки хонданро ба гардан нагирад. Аз тарафи падару модар назорат карда намешавад оиди он ки фарзанд ба хондану ба як кори илмӣ машғул шавад. Намедонам, омилҳо бисёр мешаванд, ки барои чӣ одам намехоҳад савод гирад. Манбаи махзани гирифтани савод бисёр ҳаст, вале худи ҳамон махзанро ёфтану гирифтани савод дуруст нест. Бисёр ҳамин нафароне ки экстремисту террорист ҳастанд, умуман дар бораи дин, дар бораи гуфтаҳои Қуръон аз дигар одам фаҳмидаги ҳастанд, ки он одам ҳам аз каси дигар боз фаҳмидааст. Яъне ки ҳамон чизе ки дар асл нависта шудааст, чанд маротиба тағйир ёфтааст. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, рӯзи 9 март дар суҳбат бо рӯҳониён гуфт, дар 3 соли гузашта 24 шаҳрванди Тоҷикистон дар 10 кишвари дунё бо амалҳои террористӣ, аз ҷумла дар анбӯҳи одамон ба таркондани худаш даст задаанд. Агар кор ҳамин гуна идома кунад ва номи тоҷикон инҷо ва онҷо дар робита ба амалҳои террористӣ пайдо шавад, барои кишвар чӣ паёмаде хоҳад дошт? Муҳтарам Ёров, шумо чӣ назар доред? Барои кишвар, барои давлат ягон паёмаде наметавонад биёрад. Биёед бинем шумораи экстремисту террористоне ки худро мекафонанд, аз миллати араб бештар аст ё ин ки аз тоҷикон, аз афғонҳо бештар аст ё ки аз тоҷикон? Аз онҳо маротиба маротиба бештар аст, вале ягон таъсир ба иқтисодиёту ҳаёти онҳо намерасонад. Фақат мумкин аст таъсир, ва инро мо мебинем ки аниқ аст, таъсир ба ҳамон муҳоҷирони меҳнатии беҳуқуқу беҳимояи тоҷик дар кишварҳои пасошӯравӣ метавонад расонад. Дар дигар давлатҳо он қадар ҳам нисбати тоҷикон фишору таҳдиду зӯроварӣ. Яъне шумо Тоҷикистонро бо Афғонистону кишварҳои арабӣ муқоиса мекунед дар ин масъала? Не, шумо гуфтед, ки шумораи зиёд шудани таркишҳо аз тарафи Тоҷикистон чӣ паёмад хоҳад таъсир паём мерасонад ба Тоҷикистон. Ягон таъсир намерасонад, ба ғайр аз оне ки таъсир ба муҳоҷирони меҳнатие ки дар Русия ҳастанд, дигар давлатҳои пасошӯравӣ ҳастанд, ба онҳо мерасонад. Ва дар ин ҷо ман як чиз дигар бор илова кардани ҳастам, чунки фикр мекунам, вақт тамом шуда истодааст. Дар ҳақиқат мо бояд дар бораи фикри он нафароне ки ҳоло боздошт карда шуданд дар Русия бо ҷурми ҳамин амали террористӣ, ёрдам кардани террористӣ, мисол он се нафаре ки хона, мошин ба инҳо фурӯхтанд, чӣ кор карда метавонанд ҳукуматҳои мо? Албатта ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон чунин ваколат надорад, чунин имконияти ҳуқуқӣ ҳам надорад, ки адвокат равон кунад, ки то ин ки адвокатҳо онҳоро ҳимоя кунанд. Чунин имконият на дар қонунгузории Тоҷикистон ҳаст, на дар қонунгузории Федератсияи Россия. Вале мо метавонем намояндаҳои Тоҷикистон, сафорат, Вазорати корҳои хориҷа, омбудсмени Тоҷикистон ё ки намояндаи ӯ бо онҳо вохӯрад, аз ҳоли онҳо хабардор шавад, фарзияи онҳоро ба ҷомеа расонад, талаб кунад, ки онҳо дигар шиканҷа карда нашаванд, талаб кунад, ки касе ки дар даст доштани шиканҷа, дар шиканҷа даст дошт, ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шаванд, онҳоро ва адвокатҳои онҳоро талаб кунад, ки зери ҳимояи қонун бошанд, ки таҳдид нисбати онҳо набошад, тамоми чораҳои оперативӣ, чораҳои мурофиавӣ, тафтишотӣ аз рӯи қонун гузаронида шаванд бо назардошти риояи тамоми қонунгузории байналмилалӣ ва Федератсияи Россия. Мана ин корро бояд мо талаб кунем, ки мақомоти қудратии Тоҷикистон кунанд. Ташаккур. Ҷаноби Усмонзода, шумо ҳамчун вакили парлумон ин нуктаҳое ки Ёров гуфт, метавонед ки ҳам дар парлумон ва ҳам ба интихобкунандагонатон дар миён гузоред? Бале, ҷаноби Ёров дуруст қайд карданд. Бубинед, ҳамкориҳои байни парлумонӣ дорем. Аллакай чор нафар аз вакилони мо муайян шуданд, онҳо дар Русия ҳастанд. Аз сохторҳои қудратӣ, чӣ қадаре ки ман дарак ёфтам, албатта дар он ҷаласаи Шӯрои амният ман набудам, вале ҷаласаи ғайрнавбатии амнияти гузашт ва дар он сохторҳои қудратӣ, масалан Кумитаи амнияти миллӣ, Вазорати корҳои дохилӣ, Прокуратураи генералӣ, хуб, Вазорати корҳои хориҷӣ, хуб, як ҳайати калонӣ барои омӯхтан, барои ҳаллу фасл ва муҳофизат кардани ана ҳамун шаҳрвандон дар кадом сатҳ онҳо дар Москав ҳастанд. Барои ҳамин ин хел бояд фикр накунем, ки дигар инҷа ҳама парво надорад. Мо ҳама таассуф мехӯрем, шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Ҳоло бубинед, онҳоро дар ҷои ҷиноят дастгир накарданд. Яъне эҳтимолияти бегуноҳии онҳо вуҷуд дорад. Садҳо далелҳо ҳаст, ки онҳо ҳатто дар ин Крокус Сити Холл умуман дар он ҷо ҳузур набуданд. Ҳазорҳо. Дигар ин ки рафти тафтишотӣ ин аст, вақте ки задержание ё ки қапидани як каса фармон метиҳанд, вай шахсоне ки меқапанд, фақат шаҳодатнома шахсиятша муайян карда боздошт мекунанд. Вай ҳуқуқи ӯро дар он ҷо пурсупос кардану гуноҳи ӯро муайян кардану иқрор карданаш ба гуноҳ надоранд. Ин ҳуқуқа ина тафтишот муайян мекунад. Фақат боздошт кунанд дар як шарти муайян ва ҳатто буридани гӯш, латукӯб кардан, маъюб, таги шиканҷа мондан. Маълум аст, ки дар процесси судӣ ин чор нафар аллакай таги шиканҷа буданд ва сару даҳан, масалан, ҷисми онҳо маълум аст, ки нимҷон буданд. Дар кадом ҳолате ки набошад, ино шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Агар дар қонунро агар дағалона вайрон карда бошанд, дар пеши қонун ҷавоб мегӯянд, вале аввал қонун бояд ки исбот кунад, ки гунаҳгор аст ё нест. Мо дар назари мо эҳтимолияти бегуноҳии ин ҷавоно вуҷуд дорад ва ино фақат ҳамун Ташаккури зиёд. Ва азбаски вақтамон хеле танг аст, мехоҳам ба поёни барнома бирасем, вале назари ҳар дуютонро мехоҳам пурсам, ки чӣ бояд кард, то дигар даст доштани тоҷикон дар чунин ҳамлаҳоро нашнавем? Ҳукумат бояд чӣ кор кунад, фаъолон чӣ ва ҳар як сокин чӣ бояд кунад, ки аз ин гуна ҳодисаҳо пешгирӣ шавад? Саидҷафар Усмонзода, назари шуморо мехоҳем хеле фишурда. Мушкилотҳои асосӣ дар он ҳамин бетарафии ҷомеаи шаҳрвандӣ аст, ки ҳама ҳолатҳое ки ҷиноятҳо содир мешаванд ва ё ки маълум аст, ки ин ҷавон ва ё шахсият ба кори ғайриинсонӣ, ғайриқонунӣ даст мезанад, бетарафанд. Ҳамкорӣ бо давлат, бо сохторҳои қудрат ё ки дахолат кардан барои дар роҳи дуруст мондани як шахсият, як кӯдак, як дигар ҳеҷ кас кӯшиш намекунад. Ҳама фикр мекунанд, ки ҳамаи ина бояд Эмомалӣ Раҳмон бояд насиҳат кунад, ҳамаи ҳамина бояд проблемаи Эмомалӣ Раҳмон, вай бояд якта ба якта ин бачаҳоро қабул карда, насиҳат карда, сарсар сила кунад. Ҷомеаи шаҳрвандӣ, мо давлата ҳамакаса месозем. Албатта, супоришҳо мешавад. Мо дар парлумон ҳатто баъзе қонунҳои дигар аз тағйирот илова ворид мекунем. Мо ин қадар тағйирот иловое ки дар қонунҳо ворид мекунем, аксари ҳамин барои он аст, ки дар ҳамин ҷомеа қонун кор намекунад, барое ки хусусияту инамин нигоҳ ба қонун, инамин одатҳо, зиндагӣ, фарҳанг, ҳамаи ҳамино таъсир мекунад ба иҷрои як қонун ҳатто. Ташаккур. Ҷамшед Ёров. Мебинем, ки масалан баромадҳои президента мебинем, насиҳатҳоша, масалан, ҳама барномаҳое ки ба ҳукумат пешниҳод мекунад. Ягон вақт президент гуфтааст, ки равед, ям каса оташ бизанед ё кишед, ё ки масалан ин хел гап нашудааст. Дигар ин ки ҷомеаи шаҳрвандӣ вазифадор аст. Ҳама бояд мо давлатро бисозем. Ҳамин тарзи зиндагӣ дар Аврупо барои чи ин хел нест? Барои онҷо шумо як сигарет ҳамин худро дар берун партофта наметавонед. Ҷаноби Усмонзода, як каме вақтамон танг аст. Ҷамшед Ёров, назари шумо чи аст? Шумо чӣ пешниҳод доред? Марҳамат, хеле фишурда. Дар мавзӯи он ки ҷомеаи шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон бетавофут ҳаст, кор намекунад, албатта, кор намекунад. Он чизе ки нест, кор наметавонад карда. Асбоб нест, кор ҳам намешавад. Ҷомеаи шаҳрвандӣ ба ном ҳаст, дар асл вуҷуд надорад, зери по карда шудааст, ҳуқуқҳои ӯ поймол карда шудааст. Касе ҳозир дар Тоҷикистон кӯшиши инициатива пешниҳод карданро надорад. Ҳама ба боло нигоҳ мекунанд, ки боло чӣ мегӯяд. Боло ки иҷоза дод, мо мекунем. Барои ҳамин такя ба ҷомеаи шаҳрвандӣ кардан дар кор нест. Пас чӣ бояд кард? Барое ки ҳамин ҳодисаҳо рух надиҳанд, мо бояд дар аввал, фикри шахси ман ҳамин аст, ки илмро, тарғиби илмро бояд бештар кунем, то ин ки аз мафкураи ҷоҳилия, аз дасти мулоҳои бесаводи, нимчоласавод ҷавонони худамонро кашида гирем. Ба онҳо илмро нишон додан дар кор, пешравиҳои илмро нишон додан дар кор, барномаҳои илмиро бештар кардан дар кор бо забони тоҷикӣ, тарғиби илм, тарғиби ҳунарҳоро нишон додан дар кор, васеъ ҳаминро пешниҳод кардан дар кор, бо воситаи телевизион, радио, филм, барномаҳо таҳия кардан дар кор бо забони тоҷикӣ, ки тоҷик бо худаш фахр кунад, тоҷик буданаш, на ин ки бо экстремисту террористу, яъне шеринар буданаш фахр накунад. Ташаккури зиёд ба шумо ва ба ҷаноби Усмонзода. Барномаро дар ин ҷо ба поён мебарем ва сипос аз бинандагон. Агар пешниҳоду суоле доред, бинандагони гиромӣ, зери ин барнома дар саҳифаи Радио Озодӣ ва Ютуб бинависед. Ва ман Мирзонаби Холиқзод будам, барномаро пеш мебудам. Худо нигаҳдори шумо.